Бародар Акмал Астанаев. Салом алейкум, бародар, хеле хуш омадед. Боз дубора ҳамин тасмим шуд, ки боз дубора бироем рӯи наворҳову боз бо мардум суҳбате дошта бошем. Хуш омадед, бародар Астанаев. Мавзӯъ ҳам медонед, ки доғи рӯз аст, албатта. Бале, бале, шумо ҳам хуш бошед ва бинандагони шумо, ки имрӯз дида истоданд. Ман чун ҳар вақта дар ҳамин роҳ, ростӣ, як фурсате намешавад, ки як дар ҷои муносиб бошам, шишта суҳбат кунам. Бозам хеле хушҳол шудем, ки омадед. Не, мо ҳама вақт ҳастем, аммо бозам як чиз аст. Аслан мавзӯи хуба қапидем, ки мисол чаро ҳукумат зидди қирғиз аз фронти, бигем, ки мардикорон, халқи оддӣ истифода бурд, яроқ дода. Чаро имрӯз ҳукумат тарафи Бадахшонам, яъне мардум чӣ мехеза, ин ниҳодҳо, психологҳои ҳукумат ва кормандон, амният, дигар сохторҳо дар куҷо ҳастанд, ки чаро биромада барои мардум як чизи, гӯем, ки як чизе, ки далел дошта боша, яъне ки нишон диҳад, ва дохили зиндон ҳам мекишанд, аз мардуми оддӣ истифода мебаранд, дигар ҷоам. Аслан ин мавзӯъ бисёр як мавзӯи доғ аст. Гӯем, ки мардуми мо воқеан ҳам як мардуме ҳаст, ки аз тамоми чиз, аз тамоми дунё, аз зиндагӣ дур мондагӣ ҳастанд. Ино намедонанд, ки чӣ гуфта истоданд. Ман садтаҳо наворо дидам ҳамин шабу рӯзҳо дар бораи ҳамон. Мегӯям, мардуми Бадахшон, мо шуморо дӯст медорем, эҳтиром мекунем, шумо як пораи ҷони мо ҳастед, аммо ҳамун ҷавонои кушташида мо бадахшонӣ ҳастанд. Агар ки мардум пораи ҷони шумо бошад, шумо ки ӯ мардума дӯст бидорен, ӯ се нафари дигар, чор нафар кушташидагӣ, о ягон англичан будан ӯ ё ягон амрикоӣ будан, оно ҳамоно ҳам фарзанди Бадахшон буданд. Пас чаро шумо иша дӯст намедорен, кушташидагиёра, ё ки фақат зиндаоша дӯст медорену кушташидагиёша дӯст намедорен? Ҷинояткор дар назди қонун ҷавоб мегӯяд. Бале, ҳама вақт инсони ҷинояткар дар назди қонун ҷавоб бида, аммо дар кадом қонун навиштагӣ аст, ки ту парони ӯра? Агар ки мо ҳар як ҷинояткора паронем, пас барои мо суд чӣ лозим аст, прокурор чӣ лозим аст, зиндон чӣ лозим аст? Ин қадар Раҳмонов зиндон сохта истодааст, пас ино чӣ лозимӣ дорад, дар ҳолате ки қонуни мо парондан бошад? Ҳар як ҷинояткор дар пеши қонун ҷавоб метаҳад. Шиёра бибинед, чӣ гуфта истоданд ино. Ҳамон як гурӯҳи, як гурӯҳ не, як инора гурӯҳ гуфта намешавад, инора бигӯем, ки як қишри ҷомеа. Ино воқеан барои мо дардовараш ин аст, ки ино гурӯҳ нестанд, ино як қишри ҷомеаи мо ҳастанд, ки яъне ана ҳамин тафаккур ё ки ба як чанд тине бигем, фурӯхта шуда, ё ки ба як мансаб гирифтан, вазифа гирифтан дар ҷое, ин ҳамин амалҳоро иҷро карда истода. Воқеан ин аламовар аст. Пас ту Бадахшона бе мурдаҳош дӯст медорӣ? Ман тасмим гирифтам, аз ҳамин хотир ман тасмим гирифтам, ки ҳарчи бештар мо бояд наворҳо бикунем ва ҳарчи бештар ҳақиқата ошкор кунем ва рӯи саҳна ҳақиқата биёрем ва мардума огоҳ созем. Аз ин хотир Бибин, бародари азиз, фардо бо панҷ таи дигар ҷавона бикушад, бо меброем, мегӯем: мардуми Бадахшон, мо шуморо дӯст медорем, дар иғвогаро чӣ накунен, яъне дасисаи иғвогаро нашед, уно иғво медозанд, мо шуморо дӯст медорем. Ва дар пеши қонун ҷинояткор ҷавоб мегӯяд. О, ту як ҳафта пешакӣ гуфта будӣ, ҳами панҷ нафар зинда ба тира дӯст медоштӣ, баъд аз кишта шуданаш дӯст намедорӣ? Ва аз куҷои логикара гирифта истодан ин мардум, истифода бурда истодан? Аслан мара ку ақлам намегирад, ки чӣ гуфта истоданд. Чаро имрӯз ҳукумат аз нами аз ана аз инсонҳое, ки бо даъво аз муаллимӣ мекунанд, ман мегӯям, муаллими донишгоҳ ҳастам, аз инсонҳое, ки студентанд, кардем, ҷинояткор буд, майли, мо розӣ мешавем, ки ҳамон ҷавон ҷиноят кард, аммо ак видеое ки биромада буд, агар ки гӯем, дида бошем, ҳатто ки ҳамон муовини прокурор, ҳамон инсоне, ки дастдарозӣ кардааст, уҷа рафтааст, аз мансаб, аз вазифа истифода бурда, хостааст духтарбозӣ кунад, ҳатто ки ҳамон дар навор, яъне бо як эҳтиром фаҳмондадиҳӣ карда истода. Уҷа зурӣ нест. Кадом якташ мехоҳа якта зана, дастша мегардонад, ҳамин бача дасти ӯро мегардонад. Ҳамон навора внимательно гӯш, тамошо кунед. Вақти якташ мехоҳад зана, ҳамин бача дасти ҳамуро мегардонад, ки назана. Мега, наза, мега, яъне ки ту бахшиш мепурсӣ ва ту бар ин инсон дар ин ҷои мо кор намекунад, яъне мерай. Ҳолия мо тура на мезанем, на як корот мекунем, на як чизи дигар. Яъне ба қавли гуфтаҳои Раҳмонов, ки фаҳмондадиҳӣ карданд. Бале, ҳамин хел кардам, дуруст аст, дидем, тамошо кардем. Ҳамон инсон зада шидагӣ нест, таҳқир шидагӣ нест. Кадом якташ мега, ки эй, ту, блядь, заебать кади, мега, хаб ку, мега ура. Ҳамин бача бо пеши раҳи ура мегира, ки мега, бародар, мега, хаб ку, мега, пеши камерада бест суҳбат ку, бугӯ, ки тоба кам. Оли мегӯянд, ки маҷбурӣ кардан. Бале, яъне фаҳмондан, гуфтан, ки пеши камера бибро, бахшишта онлайн пурс, яъне камер навор ку ва корта бас ку, бира. Агар ин корро такрор шавад дуюм бор, баъд дига хел гап мезанем. Яъне дар уҷа зӯроварӣ дида нашид, таҳқир дида нашид, зада дида нашид, ҳатто ки як гапи дашном намешнавӣ, як гапи дашном, яъне як гапе, ки гӯем, дағал аз тарафи ҳамон ҷавоно нашнавидем. Мо ман ҳамон навора 10 бор, 20 бор гардонда тамошо кардам. Мутаассифона, барои ҳамон ман аслан аз ҳамон қишри ҷомеае, ки мо ҳозир дорем, ки ҳамин кора карда истодан ба ном муаллиму муаллимаву ба ном мураббиву, бигем, ки колхозчиву, имрӯз ҳамон ба ном намояндаҳои халқ, галстук қатӣ дар болои диван шиштагӣ, ки оно намояндагӣ аз халқ мекунанд, аммо ман ба мо гуфтанӣ ҳастам, ки бовар кунед, туф дар рӯи шумо вори намояндаҳо, ки шумо қонунро надонен, қоидаро надонену биромада гӯен, ки гунаҳгор дар пеши қонун ҷавоб метаҳад, аз пушти ҷинояткор чӣ накунед. Ӯ агар ҷиноят карда бошаям, ӯ одам фарзанди як одами дигар аст, яъне ӯ ҳамин хел мушкилиҳо зиёд аст. Мо аз ҳамин ҷа дидам, аз ҳамин наворо қазоват карда метавонем, хулоса бароварда метавонем, ки воқеан ҳам мардуми мо, ҳамун намояндагони халқ, дигар муаллиму дигар инсоно, таълимдиҳандаи ояндаи насли мо датаво тупое ҳастанд, датаво бемафкурае ҳастанд, ки дигар вақте омадааст, ки на танҳо Эмомалиро, балки ҳамеро ҳамаша вазифаошона иваз кардан дар кор аст. Ман ба ҳамин хулосае омадам, ки ин хел муаллим садқаи муаллимӣ куна ира. Ман ҳозир хизмати шумо. Намоянда садқаи намояндагӣ куна. Бале, бахшиш, пеши гапатон ҳамин якчанд саволияша бимонам боз. Ман ҳамчун худам зодаи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ҳастам ва аз воқеаи охиро, ки дар Бадахшон рух дода истодаам, хеле дар ташвиш ҳастам. На ин ки ман, балки ҳамаи сокинони ҳамин ноҳияи Дӯстӣ. Ва ман муроҷиат мекунам ба бародарони бадахшонӣ, ба халқи ба номуси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшонам, ки ҳеҷ гоҳ дар зидди давлат, дар зидди миллати худ ҷанг накунед, ҳеҷ гоҳ фикру ақидаи мардумони бегонаро қабул накунед. Ман самимона, сидқан ба мардуми худам Ба он мардуме, ки ман аз нун ва обу уҷа ва ҳалол уҷа калон шудагиям, хоҳиш мекунам, бародарони азиз, ҳеҷ гоҳ ба гапи одамони бегона, ба сухани шайтон, ба роҳи шайтон наравед. Ватан. Хулоса, ҳамин буд, бародар Астанаев, бисёр маъзарат. Ин бо гуфта шудааст, ки ин муаллима: «Ман соки худам зодаи ҳамун Бадахшон ҳастам, ту чӣ гуна ин қадар беномус шуда рафтае, ки модом ки нашуд, охир наход ту мардуми худата мекушад, ту мегӯй бар зидди давлат гап назанед, бар зидди ҳукумат гап назанед». Модари бечора, ба ӯ модари дилат намесӯзад, ки охир ӯ модар ҷигарбанди худаша буровард, ҳамин хел тобуташа монд, мурдаша, ҷасадаша гузошт, гуфт, ки барои мо ҳамина шар бидиҳед, ки ина ки кушт, ина ба ҷавобгарӣ бикашед ҷинояткора. Дилат ба ҳамун модар намесӯзад ҳадди ақал? Вале бибинед, мардуми Бадахшони мо имрӯз тазаввурот кардани оно набаромадааст, гӯянд, ки Эмомалӣ истеъфо, яъне талаб доранд, ки и кушташидагиро ҷавоб шабите, ки барои чӣ шумо қонун дар давлат бошад, ира паронданд, парондагии инсон. Яъне ки ҳозир ман маълумоте ки дорам, шаш тир парондагӣ ҳастанд. Аввал чор тир дар по задагӣ ҳастанд, чор тир дар почаш безарар гаштагӣ аст. Хапида дар дохили мошин як тир дар дилиш задагианд, як тири дига дар сараш зада шидагӣ аст. Шаш тир задагианд. Ҳозир ҳамуро пинҳон карда истодан ино. Яъне ки шаш тир задагӣ аст. Аз ин маълум мешавад, ки чор тир ки дар по зад, ӯ инсон ғалтидагӣ буд, ӯ ҳаракат намекард. Ӯра мисли ҳамун қиссаи, гӯем, Али Бедакӣ зинда қапидан, баъд аз ӯ гуфтан: «Бикшениш, чӣ кор мекунед дигарера?» Яъне ҳамин хел шидагӣ аст. Ҳоли боз гуфта истоданд, ки гӯё бо ҳамун тапончаи Макаров унам ҳамла карда бошад. Дар асл ман ҳамо аз дӯстое, бигӯем, ки бадахшонӣ пурсида истодам, якчанд аз дохили Соли 2012 ҳама силоҳ супорида буданд, дигар силоҳ набуд дар Бадахшон. Не, силоҳ буданаш мумкин аст, аммо дӯстое ки аз ҳамон маълумот гирифта истоданд, дар айни ҳол боз фардо, рӯзи душанбе, ман баромад дорам, дар ин бора боз суҳбат мекунем. Ӯ дӯсто гуфта истоданд, ки тапонча надошт ин ҷавоно, ягонташ ягон тапон надошт, набуд дар ино тапонча. Яъне ӯ тапончаи мондашида, гӯем, ки ҳамаи подстава аст. Бибинед, мо садсолаҳо аз ҳукумат, аз чанд сол мешавад, даъво дорем, ки ҳамин хел оператсия мешава, ҳамин хел ҳолат мешава, барои мардум факт ва далел нишон додан. Яъне тамоми ҷаҳон, дунё пеш рафтааст. Агар ки шумо ҳеҷ чӣ корам карда натонед, пеш рафта натонед, як кор кунед: ҳама авторегистратори мошин аст ку, дар болои каскоям солдатотон часпонед, флешкара бизанед, то ки ҳамо ҳодисаҳо, ҳолатҳо ба навор биёяд. Бибинед, дигар давлатҳо, армияҳо оператсия мераванд, дигар чиз, болои автоматҳо ҳам хел камераҳои хурд мондагӣ аст. Мисол гирем, каскаҳо аз пеш, аз қафо, аз баро чорта мондагӣ аст, ки вокруг съёмка кунад, яъне ки дар навор ӯ чиз бошад. Ҳозир агар ҳамин воқеан гуфти ҳукуматам агар ҳақиқат дошта боша, мо мардум ба ӯ бовар намекунем. Барои чӣ? Барое ки мо факт, далел дар даст надорем. Ба гуфтаҳои мардум, чӣ хел ӯра чор тир аз поча мезананд, як тир аз болои дил мезананд ва як тири дига аз сар мезананд. Боз барои ҷинояташонро пӯшонидан гуфтанд, ки ин нафар солҳои дароз дар ҷустуҷӯ буд. Ягон дар ҷустуҷӯ набуд, дар ҷустуҷӯ набуд. Ин ҷавон ҳамун, бигем, ки мешинохтагии инсонам, мо ҳам мешиносем аз Тоҷикистона, аз дигар ҷози. Барои мо мисол мепурсам, ҷавонои Бадахшона медонистагии ҷавоно ҳаст, мегӯянд, ки дар ҳамун Бадахшон буд, мегашт, озод буд, мегашт, мерафт, мешиш. Ҳатто ки наворои нави чанд рӯзаи охир ҳоле доранд, интернет қад аст, гӯем, ки на наворо рози гӯем, дигар ҷо ин наворо озод аст, ягон ҷои чӣ надорад, дар дохили спортзал аст, наворои охир дорад. Миллион навор аст, миллион навор. Чаро хеле дар ҷустуҷӯ будааст, ки мисол ҳеҷ каиро намедонад. Аммо ин масъалаҳо ҳалли худша дорад. Дар ҳолати мегӯм, ку фардо мо бояд на танҳо чӣ кор кардем, чӣ кор кунем, бояд мо ҳалли масъаларо биковем, биёвем. Мо дута камбудиву айби ҳукумата мегӯем. Ҳукумат мерад, падару модароморо бурда навор мекунонад бар зидди мо, ки чӣ хел ӯ дар ҷустуҷӯ будааст, ки солҳои дароз дар дохили Тоҷикистон мегаштааст. 2 сол дар ҷустуҷӯ дар дохили Тоҷикистон гаштааст. Ва бибинед, ки чӣ қадар, гӯем, ки ҳамон амният, КГБ, дигар чизое ҳаст, ки то Аврупо мо дар куҷо зиндагӣ мекунем, медонанд адресҳои моро. Дар Аврупо мо дар куҷо зиндагӣ мекунем, дар куҷо кор мекунем, чӣ мехӯрем, ҳамаи ҳамира, бигем, ки медонанд. Гуфти бародар ки як мубориза ҳатто размери кавши поша маълум мекунед, ҳама чиза. Бале, чӣ хел як инсон, ки 2 сол дар Бадахшон мегарда, дар дохили ҳамо Бадахшон худаш як район, як, бигем, як область, ки дигар ҳамаш кӯҳ аст, як чандта ҷои инсонҳо зиндагӣ мекардагӣ, яъне ҷои ҳавор дора, як чанд қишлоқ, чизо, шаҳракҳо, чӣ хел, бигем, аз ҳамун ҷое, бигем, як амнияти Эмомалӣ намедонистааст, ки ё амният, ё ҳукумат намедонистааст, ки ҳамон инсон дар куҷо будааст 2 сол. Ин чиз воқеан дурӯғ аст. Танҳо якчанд масъалаҳое ҳаст, ки Эмомалӣ Раҳмон ин чиза анҷом медиҳад. Якчанд масъалаҳо ҳаст. Иншолло, ки дар ин бораҳо бояд мо бештар боз маълумот ҷамъ кунем. Дӯсти азизам, бояд мо ҳалли масъаларо ёбем, яъне ки мо намешава ин хел хомӯш истодан. Мо мегӯянд, ку ҳамун гирга дандонша бишканӣ, худаш дигар гӯсфанд намекиша, гӯсфанда намекафона, ҳамун гӯсфанда меқапа, мефуча, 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 мерава дих када, яъне ки дигар намехӯрад. Барои ҳам мо бояд ира ҳамун дандоноша бояд бишканем и гирга, ки то ки дигар фақат буфуча, яъне ки дигар нахӯра, буфуча. Ҳамин хел мушкилотҳо мо зиёд дорем. Хай, кӯшиш мекунем то қадри имкон, ки ин масъаларо мардум ҳал кунад. Воқеан ҳамон ҷавони бадахшонӣ бисёр як гапи хуба гуфт, ки мо бояд то ли действа кунем, то ли конкретно ҳалли масъаларо пайдо кунем, то ли дигарам бас кунем ҳам бисёр гап задана, яъне ки ана итара, ана гандай Раҳмонов, ай Раҳмон. Мо уже медонем, Раҳмонов ганда ҳаст. Мо медонем, ки уже система, мо медонем, ки уже ин система фарсуда ҳаст. Мо медонем, ки дигар ин система кор карда наметавонад дар Тоҷикистон, яъне дигар идея нест. Мо медонем, ки система дар қарз ғутидагӣ аст. Мо медонем, ки система аз пишак қарздор аст. Мо медонем, ки ин система, гӯем, аз саг устухон қарздор аст. Ё дигар намедонад чӣ кор карданшона. Фаҳмидед? Фардо барои миллат, гӯем, ҷои чӣ дар кор аст? Ҷои кор дар кор аст, ҷои нон дар кор аст. Рӯз то рӯз зиндагӣ дар Россия мушкил шида истодааст. Уже и танг омадагӣ аст. Фақат ба як ҳамун роҳи тарс додан бояд мардума бишнона. Дигар роҳ нест, дигар и роҳ надорад, план А, Б, дигар вариант надорад. Барои ҳамун ира тасмимша бояд ҳалли масъалаша мардум бигирад. Ира бояд ҳамун соли 2012, ки ҳамла ба Бадахшон кард, боз аз ӯ ба баъд, боз аз ӯ пештарам ҳамла карда буд, як лидери Бадахшона кушта буд, баъд аз ӯ бо ҳамла кард, яъне ки ҳамон вақт бояд мардум як тасмим мегирифтанд, ҳамон мардуми Бадахшон. Умуман, як тасмим бояд тамоми Тоҷикистон мегирифт, на танҳо мардуми Бадахшон. Воқеан ман мегӯм, ку мо, яъне ки ба забон як ҳастем, умуман дар реал мо як нестем ягон тамом. Мо забонда бародарҷонем, мо дар забон бародар гуфтан, сухани ширин гуфтанда мо устухон надорем. Гӯё ки як одами намефаҳмидагӣ мега, ҳамин ганда якдигариша дӯст медоранд, не ки мо гандаи ҷудо ҳастем. Ман ира имрӯзам аз пешам ва то охирам мегӯм, ки мо як нестем, бародар, мо ҷудо ҳастем. Инами 1 миллион сол дар кор аст, ки то ки мо рост шем якдигар. Барои ҳамо ҳалли масъала ҳаст, ҳалли масъала ҳаст. Ира гуфтум, ку рӯзи душанбе дар ин масъала мехоҳем я мардум қатъи пурсон кунем, мардум пешниҳодшона куна, бояд чӣ хел ҳал кардам ин масъалара. Яъне чӣ хел кард, ки фарз кардем, Раҳмонов монд сари қудратда, фарз кардем, Рустам омад сари қудратда, мисол гирем, Тахмина омад, Озода омад, яъне ки инқилоб нашид, Раҳмонов мурд, рафт, аммо фарзандош сари қудрат монд, мисол гирем, монд. Бозам ҳамин ҷиноята давом метиҳанд, то ки ҳамун Яъне ки ин чиз мешавад такрор, яъне ин чиз такрор мешавад, мо агар мехоҳем, намехоҳем. Барои он ки мо надорем ҳамун чизе, ки мардума таъмин кунем. Вақте ки мардум гурусна монд, мардум проблема пайдо шид, мардум мехезад. Дар ҳолати хестан единственный раҳ: мо надорем завод, фабрика, мо надорем пул, мо надорем чизи чорае, ки мисли мардуми Аврупо тазоҳурот мекунад. Мо, мисол гирем, ҳамун чизи мардума таъмин кунему гӯем, ки мардум хомӯш шавад. Мардуми Аврупо мехеза, мегӯяд, нафт қимат шид, бензин, тазоҳурот мекунад. Барои як рубл қимат шавад, мехезанд, тазоҳурот мекунад, чӣ ба қимат шид. Ҳукумат мефаҳмонад, бо ба зами фаҳмонданаш ҳукумат аз буҷа харча мекунад, нарха минус да мерава, мефурӯшад минус, леки ҳамун нархаку поён мекунад. Барои чӣ? Барое ки доранд, метан, поён мекунанд ва мардум хомӯш. Баъд остоста ҷош да меоранд, мисол, ба мурури замон, баъди фаҳмондадиҳӣ кардан, ки мардум дигар тазоҳурот накунад ё ки мардум гишна мона, ягон ҷо бехона мона, мехезанд, як тазоҳурот мекунанд. Ҳукумат кӯшиш мекунад, ки ҳамун ҳоҷияти мардума ҳал кунад, бошанд, бестанд. Дар Тоҷикистон мо надоранд, ҳукумати мо ҳамун шароит, ки ҳоҷияти мардума бигем, ки барқарор кунад. Мардум фардо хес гуфт, ки мо да свети худмон дар кор аст, ҳукумат дода наметавонад свети Тоҷикистона худша. Барои чӣ? Барои он ки ӯ свет фурӯхта шидагӣ аст. Мардум бихеза, бигӯяд, ки мо кор надорем, ҷои кор, нон надорем, ҳукумат надора ҳамун пуле, ки мардума ба ҳамун чизо обеспечивать кунад, ором кунад. Фақат як раҳ аст: куштан қатъи ором кардан, зулм қатъи ором кардан. Дигар вариант нест. Ҳамин ҳозир дар Душанбе, бахшиш пеши гапатон, ҳамин хонаҳое, ки Бексабур сохтааст, мардум зиндагӣ мекунанд, хунук аст мегӯн, торик аст мегӯн, боз номукаммал аст мегӯн. Чӣ қадар мушкилиҳо дорад, мардум буромада эътироз мекунанд. Барои ҳамин болои зулм боз як бори дигар зулм мекунад, ки дигар мардум як зулми поёнтара фаромӯш кунанд. Мардум баъд гӯянд, ки торик аст, гармӣ надорем, хай, зато тинҷӣ ҳаст ку. Ина ин хел карда мардума дигар шантаж. Бибинем, бародари азиз, ягон здания ҳаму хонаҳое, ки сохта шидагӣ аст дар Тоҷикистон, ба ягон стандарт туғрӣ намегирад. Ура ягон мутахассис сохтагӣ нест, аз он ҷумла раҳбари ҳаму компания мутахассиси ҳаму соҳа нест. Бале, оно гурсӯзаду дегҷӯшанд, сохта партофтагиан ҳамихел. Бале, бибинед, ҳар як инсон ба ҳамун тахассуси худаш, бигем, ки як компания мекушояд, ҳам хел аст. Вақте ки Бек Сабур ягон тахассус надорад, қатъи ҳамун фарзандош, танҳо иҷаму робита ба қида будани Раҳмонов аст, ки шанс дора, пулои банк дар ихтиёрошона, бепроцент мегиранд, бемуҳлат мегиранд ва ӯра чӣ хеле форан истифода мебаранд, бизнес мекунанд, бо ӯ пула гардонда метаҳанд. Агар бо тиянд, бо натиянд, Раҳмонов мебахшашон. Чӣ фарқ дорад, қидаи худша. Барои ҳамун хонао, аз ҳамун хонао аммаи ма як хона харидагӣ аст. Аз ҳамун хонаҳои Бек Сабур аммаи ма харидагӣ аст. Вақте ма он навори хонаро дурунша, полный ҳамун стандартша тамошо кам, съёмка кардан, молоток қатӣ мезанӣ, сементаш ку мереза, хок ворӣ, ранги дар деволи лои меха чикидагӣ вори, меха мечикӣ, дару семент мех медрояд. Шумо худто тасаввур кунед, ки ӯ дом 12-13 этаж бардоштагӣ аст. Як заминларза шава, намедонам, як чизе ки камтар зиёд шава. Бале, бале, мерезем. Ӯ домо ягонташ ба ягон стандарт ҷавобгӯ нест. Ягонташ. Баъд кӣ сохтагӣ аст ӯра? Чорта бигем, ӯ мутахассиси кор нест, ам хеш табори Ашраф Ғанӣ буд. Мисол гирем, ам пулои Афғонистон дуздидан омадан, дар инҷа бизнес кардан, дар Тоҷикистон хона сохтан, ҳамроҳи Бек Сабур кушидан хона сохтан ва Бек Сабурам ҳамо қати кушида мекора кард, яъне давом дод строительный бизнеса. Барои ӯ ҳамашон опасный аст, ягон стандарта ҷавобгӯ нест, ягон прораби ҳамун биромада дар ҳамун бора бигем ки як иттилоот додагӣ нест. Ӯ сохтмон прораб надора, ӯ сохтмон ягон бигем чӣ надора, ана чӣ мегӯянд дар ҳамун чизи сохтмонӣ, яъне ки аст ку бигем бригадир, прораб, баъд архитектор, гӯем ки чизо ҳамтари чиз надорад. Ӯро бояд бисанҷанд, замина бисанҷанд, бала бисанҷанд, созанд. Нест ҳамин чиз. Ягон ҳамун мардум ҳам хел аз кӯча қабила оварда, ҳам хел як бурда нон хӯронда, чор танга пула ваъда карда созондагиан хона. Бале, як ҳуҷҷат нишон битан ки ҳамон дар чанд бал зилзила ва кадом мутахассиси ҳамон ҳамон чизи имзо кардагӣ ҳастанд ки ҳамон ҳуҷҷат дора ҳамин домда. Кафолат додагӣ ҳастанд, бале. Кафолат. Ҳамаи домо каҷала ҳастанд. Ҳамаш. Ман як дӯст дорам, дар ҳамон худи пойтахт зиндагӣ мекунад. Уно ҳамон развалои мошин мегиранд, хеле аппарат доранда, як намуди аппарат аст ку, мебинӣ, развали мошин мегиранд. Каҷ рост, яъне ки ӯ чизе аст ки ҳамон миллиметра нишон медодагӣ чиз аст. Ҳам хеле як аппарат доранд. Мега ман 10та дома ҳамин сохтагира 10таш мега ку ҳамун чен кардагӣ ҳастам, дидагӣ ҳастам, ҳамаш каҷела аст. Бубинед, дар Хуҷанд ҳамун гостиницаи Эҳсон аст, барои камтарак чанд сантиметр каҷ рафтан дар вақти СССР чанд одам суд шидагӣ буд, чанд одам зиндон шида рафт. Стройкара манъ кардан, ӯ бояд бо чанд этаж дига боло мешид. Ба як маълумоте ки пайдо кардагӣ ҳастам, азбаски ҳамун замина расчётша намегирад, камтар дом мешина, ҳамун дом камтар каҷ аст, камтара каҷ. Барои анаму камтар каҷ будан чӣ қадар инсон зиндон мешавад. Ӯро бояд чапа мекардан, аз нав месохтанд, ки баъд союз вайрон шид, ҳам хел монд. Баъд ина Эҳсон ҳамун чиш амон гирифта, мисол гостиница сохтагӣ. Ҳозир ҳамаи дом каҷала ҳаст. Чаро Бек Сабур, компанияи Бек Сабур зиндон намешавад? Мефаҳмед амина? Ҳоли боз ина як савол додам, бародар, ки безебии кор дар ин аст ки турмаҳои нав сохта истанд. Ҳамин аҷибаш ҳамин аст ки турмаҳоро ҳам хеле каҷала месохта бошанд. Не, аҷиб зи аст ки одаморо шумо бикишениш турмада кира мешинонед? Бале, аз ин безебтар. Вақте шумо паронда истоден, вақте шумо кишта истоден, кира дигар дар турма мешинонед? Турма чӣ лозим аст? Бикишениш намтари, бигарден дигар. Инам хел аст, Парвизҷон, яъне ки мо вақте ки инсонҳо норозигӣ мекунанд аз ин ё аз он чиз, ҳукумати мо ҳоҷияти ӯ инсона ба ҳамун камбудиша пурра карда наметавонад. Фарз кардем, шумо фардо бихезен, бигӯед ки ман дар хонам нон надорам, ҷои кор надорам, пул надорам. Бозам мекушад, чанд та эътироз кардагиҳоро кушта истоданд. Ӯ ҳукумат намеояд барои шумо ҷои кор бита ё ки як дастгиритон кунад. Ҳатто чиз пеши гапатон, ҳамин Раҳмонов, агар ҳамин охирон баромадоша агар тамошо кардагӣ бошед, як ҷавон хес баромад, эътироз кард, гуфт: ҷои мо ки ҳамон 17 сол пеш худат рафтагӣ будӣ, ҳоли ҳамин хел истодагӣ аст. Ӯ Раҳмонов гуфт: ман чё-то перепутать карда истам. Не, ман ӯро дидам, дар бора барнома карда будам, бале. Бубинед, ҷавоне ки ба лаҳни ширин ҳамин хел эътироз кард, бозам ҳамонро танқид кард ки ин ҷавон намедонад, ин ҷавон намефаҳмад ин чизро. Дурӯғ мега, гуфт, бале. Бубинед, бубинед, оддитарин чиз: шумо агар фардо хонатон нон надоред, ҷои кор надоред, умуман ҳукумат да хезем, бигӯем ки ман чор фарзанд дорам, ҷои кор надорам, хонам да нон надорам, фарзандом гишна аст, ҳукумат шуморо ҷои кор таъмин карда ё ки барои шумо як маблағи муайян моҳона бекорпулӣ барои фарзандотон ҷидо карда наметавонад. Ки дар ҳамон қонуни Тоҷикистон омадагӣ аст, ки ҳар як фарзанду падар дора, надора, модар дора, оташ очаш миллионер аст, камбағал аст, то 18 солагӣ, 18 солагӣ, агар ки боз студент шавад, то мактаб хатм кардани мактабша як миқдор пули зиндагии ҳадди ақал, яъне пули кӯдак, пули баъд ҷавонӣ, пули мактаб барои пул дода шавад. Ин чиз дар тамоми дунё ҳаст. Ин пула наметавонад. Дар ҳолате ки шумо бигӯед, ки ман кор надорам, кӯмак пулӣ битен манда ё ки ягон кор кунед, шуморо ӯ ҳоҷияти шуморо ҳукумат бироварда наметавонад. Шуморо чӣ кор мекунад? Раҳаш зулм кардан. Яъне ин зулм поён надорад, ин зулм дигар поён надорад. Дар ҳолате ки ҳоҷията ҳукумат ба ҳамон маблағ ҳал мешидагиша, маблағ ё ки ба чиз, ба ҳамон камбудӣ ҳал карда наметавонад. Надорем ҳукумат, ҳеҷ чӣ надорем дар ҳукумат. Мо фақат дуздӣ, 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 халос. Баъд ин чиз поён намеёбад. Яъне ки барои мардум ман пешниҳод кардани ҳастам: мардуми азиз, ҳалли масъала дар чи аст? Фарз кардем, Раҳмонов мурд, инқилоб нашид, Рустам омад, Озода омад, Тахмина омад. Яъне ки ҳамун пулотон қатъи як гурӯҳ аббош овардан, шуморо киштан, киштан, тарсиден, хаб карден, ӯ омадан, бо раҳбар шидан. Баъд чӣ кор мекунем? Яъне баъд бо чӣ кор кунем, ки ҳамин ҳамлаҳо давом нахӯрад, давом натиҳад? Чӣ кор кардан дар кор аст? Ира бояд мардум бояд фикр кунад дар ин чиз. Мардум агар ира фикр накунад, мардум ҳалли масъала ира наёва, воқеан ҳами як мусибате аст, ки и поён надорад, поён. Як ҳукумати мардумӣ ки шавад, як инқилоби мардумӣ шавад, умед дорем, ки хубтар мешавад. Масалан, мардум ки ин золима чапа, дигар аз ҳукумати дигарам талаб мекунад. Дигар табиӣ аст, ки мепурсад, ки ҳаққи мо куҷо шуд. Вале бибин, бародари азиз, мо инқилоб, инқилоб, инқилоб мегӯем. Мо танҳо ҳамо бигӯем, воқеан мо аз беруни хона хонаро дида истодем, вале мо дохили хона даромадагӣ нестем. Инҷа мушкилии зиёд аст дар инҷа. Барои чӣ? Барое ки ин қадар қарзҳое ки Раҳмонов гирифтагӣ, кайфш кардагӣ аст, просто кайфш кардагӣ аст. Қиматтарин арақ, қиматтарин зиндагӣ, қиматтарин ҳаёт, қиматтарин отдых, қиматтарин лечение, фақат дар аҳли авлоди худаш инами пул масраф шидагӣ аст. Ва ҳар як инсоне ки фардои давлата мегирад, бо онмо условия қабул мекунанд дигар кишварҳо ӯра, ки то ки ба тамоми қарза аму чиш ба уҳда бигирад. Яъне ира бояд мо ту вақти ҳар як инсон биёя бигирад, бояд ӯ инсон Хитоя қарзша ба кала бигирад, дигара қарзша ба кала бигирад, фалона. Мо пули майда қарздор нестем, ки мо бигӯем, ки о, ина 10 000 доллар қарз дорем ё ина 1 миллион доллар қарз дорем, метиҳемаш. Мо миллиардо қати қарздор ҳастем. Магарам единственный як кор бояд кунем: ҳамин инқилоба бикунему тамоми сохтори ҳукуматиро бигӯем, ки бекор кунем, ҳамаша дар дасташ кирка лопатка битем, Россия роҳӣ кунем, бирем кор кунем, биен қарза биканем. Не, ман фикр накунам, ки илоҷаш набошад. Илоҷаш ҳаст, ки дар як муддати кӯтоҳ, масалан, мо метавонем аз ин мушкилот баромада. Масалан, мо дорем замини ҳосилхез дорем, ки дар як сол ду бор ҳосил мегирем. Чӣ қадар, масалан, метавонем, масалан, содирот кунем ба дигар кишварҳо ё, масалан, ина қувваи барқи худа соҳиб шавиму аз ин лиҳоз, масалан, аз ин ҷиҳат пул кор карда мешавад. Мо меброем дар ӯ соҳае, ки агар бигӯем, ки корхона букушоем, завод, фабрикаҳоро дубора барқарор. Барои маблағ дар кор аст, барои маблағ. Ҳамаи чиз дар маблағ дар кор аст, барое ки казнаи мо пуст аст. Ҳар пуле ки мо Тоҷикистон давлат дора, ҳар пуле ки дора, ӯ хориҷ аз кишвар аст, дар дохили кишвар нест. Фардо рӯзи инқилоб, вақти иё меброянд, Тоҷикистон 0% ай казна. Ҳама пуле ки агар аз Тоҷикистон дар шотиш агар 100 миллиард долларам дошта бошад дар шоти Тоҷикистон, аммо ӯ дар дохили Тоҷикистон нест. Нест. Ӯ берун аз Тоҷикистон аст. Фардо ё бигрезанд, Тоҷикистон мерай 0% аст, холӣ, ҳама холӣ аст. Холӣ аст, мисли ки ҳукумати ҳамсоя ки ӯ рафт, ино омадан, дидан ки ҳама ҷо холӣ аст. Бале, бале, мисли анами ино ҳама пуло дар берун нигоҳ дошта мешавад. Фардо медрои Тоҷикистон ё грехта рафтагӣ ҳастанд, Тоҷикистон холӣ, ҳар як ниҳод қудрат ойлик мехоҳа. Ӯ рӯз мега ки ман кор кардестам, маош бите, ақаллан чени ҳами Раҳмонов маош бите, ки ман як гишнагира намбирам. Фардо ёро маош қатъи таъмин кардан ин як рӯза дурӯза кор нест. Ман бовар кунед, дӯстои азизам, шояд ман дар сиёсат нафаҳмам он қадар, не ки ман ӯ чизе ки ҳамин нигоҳ карда истодам, фақат роҳи инқилоб ин Раҳмонов аҳл авлодаш қатъи қапидан аст дар дохили Тоҷикистон. Агар мо ира дар дохили Тоҷикистон қапида натонистем, ки ранги ҳамсояҳо ворин грехтан, мо да як мушкилии ганда вазмин гирифтор мешем. Ман ира ҳамчун анализ кардам, аз нигоҳи худам гуфта истодам. Шояд бозам мегӯм, ки худо кунад, ки ман иштибоҳ кунам дар ҳамин суханам, ки ман иштибоҳ кунам, ки ҳамин чиз нашавад, леки аммо ин ки гурезад ку ҳукумат чизе намемонад, ҳамаш мегурезад. Инами Рустаму Озодаву ино ҳамаш мисли ки дар он ҳамсояам гурехтан ку, дига Морсолу дигарош. Вақти ҳама и греза, ҳамаш болои миллат меафтад. Ҳама мушкилиҳо, ҳама бадбахтиҳое ки ин ҳаромҳо карда гурехтан, ҳамаш болои миллат меафтад дигар. Ино дар хориҷ пулоро нигоҳ медоранд, ҳар моҳ ҳамун миқдори лозимиша медроранд ва миқдори лозимиро меброранд. Гӯям ки ҳар моҳ ҷамъ мешавад, мисол 50 фоизша дар ҳамун оиле ки мардум аст метиҳанд, 50 фоиза меброранд, 50 фоиз оиле ки мардум аст медроранд, 50 фоиза меброранд. Тоҷикистон пустой аст. Медонем барои чӣ? Барое ки вақти як банк мерай, банк фаъолият карда истодааст, як филиали банк дар як минтақа фаъолият дорад. Мисол, 1000 доллар равон мекунӣ, мерай банк 1000 доллар пул надорад дар дохилаш, ки ба мизоҷон битиҳад. Бале, воқеан ина ҳозир агар лекин истодани ҳамин ҳукумати Раҳмонов ҳарчи бештар биистад ку, ҳамин қадар зарараш бештар мерасад ба миллата, ба мардума, ба ватана. Бале. Бародар Астанаев, як нафар аз дохил пайваст шудан, шояд ягон пайғоми хуб дошта бошанд барои ҳамин не баромада. Бахшиш, бародарое ки пайваст шудани ҳастед, метавонед пайваст шавед. Бисёр маъзарат, мо Барои мо, бародар Парвизҷон, иҷа ки масъалаҳо зиёд ҳастанд. Агар аз нигоҳи сиёсат бигирем, воқеан ҳам бояд ҳар як чиза ку фикр кардан дар кор аст, ки имрӯзара не, мо фикри набояд инқилоба кунем, мо бояд фикри баъди инқилоба кунем. Инқилоб ку мешава, хоҳем нахоҳем, инқилоб мешава. Мардум мехеза як рӯз, барои он ки мардум аз тамоми чиз камбудӣ доранд, аз свет саркардагӣ, бовар ки, аз зиндагӣ, ов, ҳамаи чира камбудӣ дора мардум. Ҳичи моли ҳами чизи Тоҷикистон ба мардуми Тоҷикистон дода намешавад, ҳақ надоранд. И нишонаи ӯ аст, ки имрӯз ё фардо ё басфардо ин мардум мехезад. Аммо мо фикри инқилоб не, мо фикри баъди инқилоба кардан мон дар кор аст, ки баъди инқилоб чӣ кор мекунем, мефаҳмед? Мисли ки ҳамо аксар баъзе инсонҳо ҳаваси зангириро мекунанд, зана мегирану фардо дута сета гудак мешава, папка дар тай кашаш, салафанаш дар мардикорбозор чиқ мекунад, барои ки онав фарзандора хӯрондан дар кор. Анаму расчёти анаму фарзандора нагирифта мегирад зана, фақат ҳаваси ҳамун зангириро карда зан мегирад. Инсоне ки зангир фикр кунад, ки фардо ҳозир ман зана мегирам, фардо дута сета фарзанд мекунам, бояд хонданию хӯрданию расчётира гирифта, яги одам ку зан намегира. Агар и тарафша фикр кунад ку, ну и мега дар кор нест зангирӣ, чо мекунӣ, азоб будааст. Аммо ҳаваси зангириро мекунанд, зана мегиранд, баъд азоб мекашанд. Ҳаёт я ҳаёт. Мо ҳаваси инқилоба карда я ҳаёт страдать накунем. Мо инқилоба медонем мешава ва мардума таклиф мекунем са тарафи инқилоб мардум, яъне ки дигар мо роҳи наҷоти мо ягона ҳами инқилоб аст. Аммо программаи баъди инқилоб бояд дошта бошем. Мо ваъда метиҳем 2 миллион муҳоҷир меорем, тон 2 миллион муҳоҷир. Куҷо меёри 2 миллион муҳоҷир? Агар 2 миллион муҳоҷир дар як рӯз як донаи хлеб бихӯрад, 2 миллион хлеб дар кор аст, 2 миллион дона хлеб дар кор аст. Агар ҳар як хлеб агар 200 граммӣ, 300 граммӣ вазм дошта бошад, неме чанд сад тонна орд дар кор аст, якрӯза хӯрок шуда. Ин кори шӯхӣ нест, Парвизҷон, бовар ки, сиёсат ин нест, ки мо ҳамун фақат бигем: «О, мешава, мо дорем, мо мекунем». Не, мардумда беш аз ваъдаи калон додан, мардума мо бояд настроить кунем, ки баъди инқилоб мо як мушкилии сахта гирифтор мешем, не ки мо меброем. Ай мушкилӣ мо аз ду мушкилӣ меброем. Як мушкилӣ дорем: диктатурае ки ҳаст имрӯз, моро мекуша, қатл мекуна, ғорат мекуна. Дуюмеш ҳаст, ки мо баъди анами диктатура як ами системаеда мезанем, ки финансовый положение да мезанем, ки мо шояд як чанд сол нона норма хати бихӯрем, сари инсон норма хати. 5 сол то 10 солам шояд, мисле ки ина, барои мисол, ами Украина. Бале, ин чизоро мо мардумда бояд бифаҳмонем. Аммо вақте ки ман мегӯм, ки бояд мо ин чизоро бифаҳмонем, бояд нафаҳмонем мешава ку. Не, меганда, бу гапи мо дуруст аст, мо ита мекунем. Баъд мегӯй, ки хаяки бародарам, ман дар гуноҳи мардум монданӣ нестам, ё ки бигӯем, ки фардо дар нафрати мардум монданӣ нестам. Мардума бояд мо настроить кунем. Шояд, гуфта истодам, шояд хуб шида бирава, не ки, аммо мо ҳеҷ вақт хубша нигоҳ накунем, мо ҳама вақт расчёти бадша бояд бигирем. Хубуш ку, хубуш мешава, не ки. Омода бояд бошем ба рӯзи сиёҳ. Омода, мардума омода ба ҳамун рӯзи бадаш тайёр кунем, ки мо як муддат рӯзи бад мебинем. Шояд набинем бада, аммо мо мардума настроить кардагӣ ҳастем ку. Агар ҳамун ҳолатам шава, мардум мефаҳмад, ки о инқилоба оқибаташ на ҳама вақт барои ту, бигем, ки шишта шоколаду қанду қанфит хӯрдан аст, як муддат азоб кашидан аст, то ки ба по мондан. Тоҷикистон ҳама қарздор аст, завод нест, фабрика нест, замино мардум да додагӣ. Магарам чӣ кор кунӣ? Фардо бирай замини Хитоя бигӯй, ки бите ба мара, наги ай дастат. Замине ки дар Қазоқ додагӣ аст, замине ки дар Ӯзбекистон додагӣ аст, замин дар Корея додагӣ аст, ҳамаи заминое ки рафта истодааст ҳамин шабу рӯзо. Бале, магарам мо равем ози ҳамаям мардум, миллатҳои дигар, миллатҳоро бигем, ки ҷураҳӯй бихӯрени, замина мо наметем шумода. Ӯ мардак договор дора, тара мефура, намефура. Раҳмонов президент буд, договор кардагия қатиу 50 солай, 50 сол даҳанта мепӯшӣ, мести намуҷа. На, мардак корша мекунад. Мо наметонем як каса тиёқ гирифта сир кунем. Мо заминои корами мо ҳама дар дасти Хитой аст. Кӣ мега, ки дар дасти мо замин аст? Ман медонистаги ҷойҳое ки, заминое ки мо халқ корам мекардем, имрӯз ҳамаша раҳбараш Хитой аст, ба муддати 50 сол аренда гирифтагӣ аст. Мо наметонем аз дасти ӯ рафта Хитоя бигем, ки ака, ҳуй бихайҷа, ин замин замини май. Мега, ки на, ҳуҷҷатай, барое ки ту қабул мекунӣ ӯ давлата, ба тамоми анаму документҳо қабул мекунӣ, согласие мешавӣ. Ӯра сир карда наметонӣ, фақат бо ӯ муомила карда метонӣ, халос. Хеле мушкилиҳо зиёд дорем, Парвизҷон. Охир сухан, ҳамин як ҳамдардӣ ба мардуми Бадахшон, ягон охир сухан дошта бошед агар. Ман ростӣ гӯем, ки барои мардуми Бадахшон, на танҳо барои мардуми Бадахшон аст ҳамдардима, балки ин мусибат мусибати миллат аст. Яъне ки мо ира набояд тақсим кунем ба бадахшониву ба зарафшониву ба хуҷандиву ба Воруху ба дигар ҷо. Яъне ки бибинед, фақат дар ду минтақа ҳамин мушкилӣ шида истодааст вақтҳои охир: яке Воруху, дигаре Хорух. Яъне дута ҳамун территорияи марзӣ, ки мо дорем ба қирғизу ба, бигем, ки ӯ минтақаҳое ки замине ки ба Хитой. Ҳамин дар ду минтақа бисёр, бигем, ки ҳам хеле конфликтҳо мо дорем ва ҳукумати имрӯзаи Тоҷикистон ба ном президент ё ба ном ҳукумат, бигем, ки Зулм дора. Ман ҳамдардии хидма бигем ки ёки таъзияи хидма ба кулли миллат мекунем, ки имрӯз, яъне, як ҷавони бадахшонӣ, ду ҷавони бадахшонӣ не, имрӯз фарзанди ҳамин миллат барои номуси ҳамин миллат, бигем ки, аз пушти душмани ин миллат кушта шид дар дохил. Беҳтарин кор карда истодан, гӯем, тазоҳурот карда истодан дар тамоми ҷо. Аз ҳамаи бародарое, ки дар гуногун шаҳрҳо, гӯем ки, биромадан, тазоҳурот кардан ё ки эътироз кардан, бигем, ман миннатдор ҳастам. Бениҳоят кори хуб кардан. На фақат ҳамин чиза, яъне ки оташи ҳамира набояд мо хомӯш кунем, яъне ки ин чиз ҳолиам кам аст, аз нигоҳи ман бояд бештар кунем. Манам, иншолло, ки худо хоҳа, намедонам ку, акози ман гуфти чиз, ки ман ҳофизи яккахон ку, ҳозир ансамбл биромадагӣ. Всё равно боз дӯсто, ҳамватаное, ки дар Варшава ҳастанд, мо як пешниҳод мекунем, то ки ё тазоҳурот боша, ё ки, бигем ки, плакатора гирифта, яъне тазоҳуроти хомӯшӣ, гӯем, як чизе дар пеши ҳамон ООН аст, ягон сохтор анҷом бидиҳем. Бале, мардуми Тоҷикистон дар ҳамон Лаҳистон, ки зиндагӣ мекунанд, бисёр фаъол ҳастанд. Ҳамин ҳозирам дидам, дар Ютуб наворошон баромада истода буд. Бале, инҷа дигар ҳамон асли боварӣ, бигем ки, асли умед дар ҳамон генерал ё ки амниятҳое, ки номус доранд дар Тоҷикистон, дар ҳамо аст. Дигар боқиш агар надошта бошанд ё ягон сарбози ба номуси мо, ки дигар бисмилло мегава, мега, хая, патрон не жалко, истифода мебараш дар ҳамо ҳаққи ягонташ. Дигар хеле, яъне, гуфти ҳам мардуми Бадахшон, ҳамун ҷавони бадахшонӣ, ки набояд мо ғайбата дароз кунем ва мо ба ҳаракат ҳадмон нишон бидиҳем, ки воқеан чӣ ҳаст, чӣ ҳастем. Дигар мардуми Бадахшон, бигем ки, Бадахшон замин ё ки дигар минтақаҳо хомӯшанд, имрӯз набаромада истодан. Бояд тазоҳурот дар Душанбе мешид, тазоҳурот дар Қирған мешид, дар Суғд, дар ҳамаи вилоятҳо мебиромаданд. Ин истифои ҳукумат нест, аз ҳукумат талаб, ки ҷинояткор ҷавоб бага, халос. Баҳрҳол, мардуми Бадахшон, бигем ки, держитесь, короче, ҳам хеле, иншолло, аз шумо умед дорем оянда, ки ҳамин хун ҳамин хел, бигем ки, дар ҳаво ҳамин та нарава, ҳамин хун сабаби як тағйирот шава. Барое ки мо чӣ қадар хун додем, агар ин хунуро мо ҷамъ кунем, аз ҳамин километре, ки асфалт кард ку Эмомалӣ, агар ҳам хел резем, агар дар ҷои асфалт ин қадар хуни тоҷика, ки резондагӣ аст, тоҷикистонира, аз ҳамин километрҳои асфалти кардагии Эмомалӣ дарозтар, зиёдтар мешавад ҳамин хуни мардум. Яъне ки инра танҳо Эмомалӣ резондагӣ аст дар ҳамин 30 солаи охир, баъди ҷанг рехтагӣ хуну. Кӯшиш кунем, ки ҳамин хун, гӯем ки, як тағйироте биёра ба ҳаёти ҳар як тоҷикистонӣ. Дигар саломат, сарбаланд, ташаккур, ки қабул кардем. Бисёр ташаккури зиёд, ки вақтотонро дареғ надоштед, бо мо суҳбати самимӣ кардед. Тасмимам ин буд, ки ман то як соат суҳбат мекардам, аз ним на кам, аз як соат зиёд, ва як соатам шуд. О, зиёд чид. Ҳамватанои азизам, бигем ки, каналҳои сиёсиро поддержка кунен. Ин канали сиёсӣ барои ояндаи шумо аст. Ҳар як инсоне, ки гап мезанад, як инсон ба ҷони худ бозӣ мекунад барои ояндаи ҷони фарзанди ту, ки анам хеле фарзанди ту дар кӯчаҳо ба гуногун туҳматҳо кишта нашавад. Вақте ту бетараф ҳастӣ, паси хуни фарзанди ту, бигем ки, дар худат чӣ мекунад, барое ки ту бетарафӣ кардиву хуни фарзанди ту баъд як рӯз баъд, не, як ду рӯз баъд рехта шид. Умедворам, ки мардум бедор шида истоданд. Дар канали Ходими халқ, бигем ки, подписаться кунен. Фардо дар ин масъала бозам фикру назари мардума мегирем, суҳбат мекунем. Умедворем, ки иштирок ҳам мекунен. Қарздортон кардам, ки нозир омада. Дигар худо нигаҳбони ҳар як таймову шумо. Ташаккур, бародар, саломат, сарбаланд. Ташаккур аз шумо, барори кор муваффақият. Бо бародар Астанаев мо ҳам ҳамчунин ба дарди миллат ҳамдардӣ баён мекунем. Худоҳофиз, бародар.